масофа аз даромадгоҳи деҳаи Чорбоғ то дохили рӯсто қариб 10 километрро ташкил медиҳад. роҳҳои ҳудуди маҳал солҳои тӯлонӣ ҳамин гуна вазъи ногувор дошт ва дар рафтуомади воситаҳои нақлиёт мушкилот ба вуҷуд меомад. Акнун бо саҳми оилаи Салимовҳо роҳҳои ҳама кӯчаҳои деҳаи Чорбоғи ноҳияи Вахш навсозӣ ва мунфарш карда мешаванд. аллакай корҳои ободонӣ дар масири рӯстои мазкур ки аз маркази ноҳияи Вахш 17 километр дуртар ҷойгир аст шурӯъ шуда бо истифода аз рӯзҳои офтобӣ ҳар рӯз қариб то 1 километр роҳро асфалтпӯш карда истоданд. мо аз соли 1950 дар ноҳияи Вахш деҳаи Чорбоғ зиндагонӣ мекунем. он гирифт барои раҳро асфалт кардан хурду калони деҳаи Чорбоғ хурсанд аст. аввал роҳҳои мо обу лою фарзандои мо ба мактаб мерафтанд, шокошон имрӯз ҳамаш хирсанд ки бибин роҳҳои мо чӣ хел асфалтпӯш карда шудааст. ҳар кас ки деҳаи худро обод кунад тоҷикистони мо обод мешавад. тавре маълум шуд иқдоми хайрхоҳонаи роҳсозӣ дар доираи дастуру ҳидояти созандагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва гиромидошт аз санаҳои бузургу таърихии роҳандозӣ гардида ҳадаф мусоидат кардан дар беҳтар шудани вазъи инфраструктури маҳал арзёбӣ мешавад. шахсони кӯҳансоли деҳаи Чорбоғ изҳор медоранд ки воқеан ҳам роҳҳои деҳоти зисташон вазъи хуб надоштанд. акнун изҳори хушҳолӣ аз он доранд ки дар доираи тадбирҳои созанда дар роҳи обод кардани ватан ҳамдеҳагони худи онҳо шароити роҳҳои ҳама кӯчаҳоро беҳтар мегардонанд. хушнудии мо дар ҳамин аст ки маҳз бо иқдоми яке аз соҳибкорони ватаниамон оилаи Салимовҳо тавсия ба дастури ҷаноби олӣ ҳидоят намуда ин деҳаи моро асфалтпӯш карданд. яъне зиёда аз 4-5 кӯчае ки ҳамин гуна буд асфалтпӯш карда шуд. иқдом доранд ки оилаи ин касон зиёда аз 7 километр зиёдтар ҳамин қишлои моро ободтар кунанд. ҳамин гуна иқдоми мазкур дар гиромидошти сатҳи баланд аз 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мусоидати фаъол мекунад. тасмимҳои бунёдкориву созандагӣ ҳадафи фарзандони бонангу номуси ноҳия қарор гирифта ният доранд ки дар анҷоми дигар амалҳои хайру савоб ҳиссагузорӣ кунанд. дар бунёди роҳи маҳал техникаҳои муқтадир ҷалб шуда маводи роҳсозӣ ҳам аз ширкатҳои истеҳсолии вилояти Хатлон истифода мешавад. паҳноии роҳи мазкур аз 5 то 7 метр ва ғафсии қабати роҳ то 10 сантиметрро дар бар мегирад. барои сохтани ин роҳ мо зиёда аз 10 техникаи ҳозиразамоне ки ба талаботи замон ҷавобгӯ мебошад аз ташкилоти роҳсозии вилоят ҷалб намудем ва ба кор омода сохтем ки ин роҳро дар муддати муайян ва бо сифати баланд ки ба талаботи замон ҷавобгӯ бошад ва солҳои дароз ба мардум хизмат намояд ҷалб намудем ва онҳо якдинона кор карда истоданд. чунон ки мебинем ободӣ рафта истодааст. тасмими оилаи Салимовҳо аз дастуру муроҷиати пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки зимни суханрониҳо таъкид мекунанд ки дар ҳамкорӣ бо вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон шахсони эҳсонкор бо истифода аз имконияти худӣ таъмиру аз навсозии роҳҳои маҳаллиро густариш бахшанд сарчашма мегирад. дар минбаъда низ азм доранд ки дар ба сомон расонидани тадбирҳои сабзкорӣ ва дигар ниятҳои марбут ба рушди деҳот саҳмгузорӣ намоянд.